ҳамдиёрон азиз 15 сентябри соли 2024 деҳаи Чорбоғи ноҳияи Варзоб дар боғи интенсивии бародаромон Фаридун омадем як намуд себи дигар. Фаридунҷон, себа чӣ гуфти сортча навша? Мутсу. Японский? Голден да монанку? Мазаш дигар хел ме? Ин ду баробар се баробар? Калон мешавад. Ду сола. Калон мешавад. Ду та голден мешавад. Баъд чӣ ба рехта аст такаш? Айсе биоли як Искандар. Ба об наметед охи? Об проблема охи Искандар. Проблема об. Реша М9. Реша М9. И реша се сола. И ду сола пайванд. Айсоби ки дарахт ёш навбастагӣ. Дарахт ёш навбастагӣ. Худо хоҳад ин нағз мебандад оянда. Я со ду сол пас ям хам мебандад. Бихаш пору рехта побел мекунед? Я пебол намекунед. Вақти пебол каи чапавеш и реша. Не, охи пору чӣ метедин? Руи ҳами қарак побел намекунед. Унам ҷои дек Искандар. Ҳамҷои меканикантар я белбур я камбур я сатил пору мерзи бела мепушониша. Ина гирдаш намекои пебал намекунед, унҷа меканеду пору мерезеду мепушонед, реша худаш мера. Баъд хубиш кор да чия ки Искандар ки ана алафи бегона ҳамонҷо да мебура, исида намебура алафи бегона. Ин камтар нармам намекунед ба тешача? Оста. Ба тешача. ҳамдиёрон азиз дидед, ин Фаридун додари мо чӣ хел аллакай мутахассис шудааст ки аз рӯи ҳамин ба гумонам хондану таҷриба муаллим ку надоштед? Муаллими шумо ютуб? Муаллими ютуб. Интернет. Интернет. Ана бо як себи дига. Ин себи чӣ аст? Инқадар сиёҳ шуда рафтодааст. Себи Джерамини як Искандар. Инам итальянский сорт. Итальянский Джерамини? Итальянский сорт Джерамини. Ин кам бастагӣ куна бастаст? Ин дарахто мегум ки Искандар. Ин ду сола ҳам дарахт. Науда баҳра медурояд. Якум пайванд кадемша якум сол ҳам ханауда кад. Дуюм солда ҳам ханауда кад. И худотон пайванд кадед? Худом пайванд кадемша. Худом пайванд. Наудаш ёфта овардеду пайванд кадед? Наудаш Украина. Украина? Максим Гаранжа мегашам бачарои када. Ҳамин Джерамин. Ин майда асту? Ёш як Искандар. Калон мешавад? Не, дарахт ки ёш ки ҳаста, ин дак Искандар. Дарахт ёш ҳаст. Не, ман ҳамаша медонам, махсус савол метавам, чумо ҷавоб додан гирад ки халқ фаҳмад. Ана ин дарахт калон шава бақувват шава ки Искандар мо дида чӣ хел баста буд. Бале. Ба ҳам хел бақуввати хушрӯ мебандад. Яъне ки чени ҳамин крипсони мо даже мумкин калонтар ҳам шавад? Ин мумкин ки номери 1 шавад да крипсон да. Мумкин ки айсе сифати крипсон, ин крипсон нозукиш да чия ки пук мешава, ин се бисёр места ки Ин пук мешава. Итальянский селексия ки Искандар бениҳоят хуб да ки Искандар. Ба касалам намеша бисёр ба ранг ва бори. Инашам ҳамин. Инашам ҳамин. Джерамин. Сиёҳ шуда рафтодааст. Ин сиёҳ мешавад рангаш? Сиёҳ мешавад Искандар. Ин навоз як дона бастеста ки Искандар. Шумо хишнон демша гуфтем бинем ки агар ҳамун себ боша, бас зиёд кунем. Тасдиқ шудааст ҳамун себ? ҳамун себ будест. хай зиёд мешавад, худо хоҳад манам зиёд мекунам баъд оянда. Майлаш? ҳамдиёрон азиз, мана як наворче буд аз себи Джерамин ва инаш чӣ? Инаш Мутсу. Мутсуи Япония ва Джерамини итальянский ана инаш. ҳамдиёрон азиз, мана мо бояд ҳама каса ёд гирем. Мана Фаридуни мо ин кас буғалтарине ки чунон боғдориро ёд гирифтанд ки боғашро бинед. ин аз чӣ аст? Аз кардан аст. аз кардану ёд гирифтану хондан дар интернету мебинед ҳама гиёлосу себ ба воситаи оби қатрагӣ. ана ҳамдиёрон азиз, дар паноҳи худо бошад. Худо нигаҳбони шумо бошад.